шом бахайр азизон. ин шом нонҳои асатинӣ омода кардам. хамири он ба шумо шинос аст. дастурашро боз мегузорам ва каме себзаминиро дар об ҷӯшонида пиёзро то тилло ранг шуданаш бирён карда омехта кардам ва каме намак кардам. рӯи тахтаи кориро каме равған молидам. хамирро тунук карда дар дохили он аз себзаминӣ пухташуда гузоштам ва хамирро печонидам. баъдан онро тарафи чапашро гардонида дар тоба 15 дақиқа мемонем ки дам бихӯрад. то ин замон хамири дигарамонро тунук мекунем ва дохили яктои онро ман аз себзаминӣ хом андохтам. ин тарзашро ҳам санҷед, ин ҳам бомаза меояд. хамирро тунук мекунем, дар миёнаш сурохӣ мекунем ва ба муддати 15 дақиқа дар тафтон мегузорем. нони омодашударо гарм бо маска мемолем ва нонҳоро рӯи якдигар мегузорем. хуб, нонҳои асатинӣ мо омода шуданд. нишонаи дуруст омода шудани нони асатинӣ дар он аст ки хамир ҳам нонҳо бояд мулоим бошанд, хамираш бисёр бояд нозуку тунук бошад, яъне хамир бояд дар ҳама ҷо баробар тақсим шуда бошад. як ҷои нон ғафсу як ҷои нон набояд тунук бошад. ва умедворам ин дастур барои шумо писанд омад ва барои азизони худ омода мекунед. нӯши ҷон ва то дидор.